саидшо дар рӯзҳои истироҳатӣ серкор аст. ӯ ба ҳайси таксии обӣ кор мекунад. сокинон ва меҳмонони деҳаи гирдобро ки роҳ надорад, аз як сӯи дарё то деҳа бо як сомонӣ мерасонад. саидшо барои пешвози муштариҳои махсус омода мешавад. ӯ нақлиёташро тоза мекунад, бояд домоду арӯсро аз об гузаронад. заврақҳои дигар бошанд, меҳмонон ва ҷиҳози арӯсро то деҳа мебаранд. шермуҳаммад имрӯз арӯсӣ дорад. аз қурғонтепа арӯс овардааст. наздикони дилбар интизор доштанд ки арӯсашонро бо лимузин ва ё мерседес ба хонаи домод мебаранд, вале бо дидани ин манзара ҳайратзада шуданд. мо пештар намедонистем, инҷо омадем, гуфтанд балотка ипара мезгарона. тарсидем ҳам, чӣ балотка бо ипара мезгара. арӯси моро чӣ хел мезгарона, мо чӣ хел мезгарем. ҳамин қасолҳо тӯйҳо мерафтем, бори аввал дидем ки арӯса аз ӯ тарафи кӯҳ бо ин тараф бо лодка мезгарона. деҳаи гирдоб дар 100 километрии душанбе дар ҷануби шаҳри норак бо 58 хоҷагӣ ва 840 нафар аҳолиаш роҳи мошингард надорад. нақлиёти мардум заврақҳои обӣ мебошанд. ҳар субҳ сокинони гирдоб бо 6 заврақ ба кор мераванд, тиҷорат мекунанд ва ҳангоми корҳои зарурӣ худро ба ҷои ободтар мерасонанд. ин заврақҳоро сокинони деҳа харидорӣ кардаанд. аслан барои нафаре ки барои якум бор ба деҳаи гирдоб меояд ва ё ба ин ҷо меҳмон мешавад, гузаштан аз як тарафи роҳ ба деҳа ба воситаи заврақ хеле ҷолибу хотирмон аст. аммо мардуми деҳа мегӯянд, ин барояшон як мушкиле шудааст. мушкил аст. мардум шаб мебиёяд, рӯз мебиёяд, беморӣ доранд, роҳ нест. той лодкаро даъват накунӣ, агар ту мисол ба ягон ҷо рафта наметавонӣ. гузашт рафт омадаш хеле душвор аст. хай ҳамин хел ана богум ки касали таваллуд шуду, ба оидаро гирифтем, ба шаҳри норак мебурдем аку. бо ҳамроҳи бародар Маҳмад Сафар ронанда бурдем ки толаби ов бурдем, ҳаме рӯи лодкада биромадем ки ҳамин ҳодиса шуд. дига усо куҷо мери аку? гаштем омадем айм рӯи ов. дар солҳои шӯравӣ ба оғози сохтмони обанбори нерӯгоҳи барқии обии бойғозӣ ягона пули деҳа ки он ҳам танҳо одамгузар буд, зери об монд ва мардуми деҳаи гирдобро ба ноҳияи Данғара муҳоҷир карданд. аммо бо гузашти як муддат мардум дубора ба ватани бобогиашон баргаштанд. ҳеҷ ҷора боду ҳавои тоза дора, беҳад оби лазиз, оби вахш. баъд ин қадамҷои бузургоҳ аст. ин қадар манзараҳои зеборо партофта куҷо бирава. ин дайроро нигоҳ, ин ова нигоҳ, ин кӯҳ нигоҳ, дар кӯҳ писта, рошак, чукрӣ, сиёҳалаф, тамоми алафҳои ошӣ, алафҳои доруворӣ дар ин кӯҳҳо ҳаст, муҳайё ҳаст. афроди кӯҳансоли деҳ мегӯянд заврақҳои муҳаррикдор кори мардумро то як андоза осон карданд. дар замонҳои пеш мушкилашон дучанд буд. гова мекуштанд, саночики ҳама ранги бузоре, саночики пӯст мекарданд, саноҷ мероварданд, пӯсти гова. баъд намак мекарданд, қоқ мекарданд, гашта ки қоқ мешуид, ай почи гов туруба сохт мекарданд, мебастанд барои дам кардан. даҳа қати дам мекарданд, 6 пӯсти гов ё ки 5 пӯсти гов, 6 пӯсти гов мебастем, рушта хода мебастем, даста ки адири чӯ ба курчақи мезгаштем, мезадан мезгаштан ки дайро вағас мекард, давуш ёдам намешидӣ. дар ҳар як тӯй мардум аз таҳти дил мерақсанд, чунки одамҳои навро мебинанд, соҳиби хеши нав мешаванд. каманд духтароне ки мисли арӯси Шермаҳмад ба ин гӯшаи бероҳ тақдирашонро бипайванданд, чунки хурсандиву роҳ надоштан ин шодиҳоро осебпазир мекунад.